ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем, пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумотча дар WhatsApp имои экранмада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор ҳастем мошиное ки рӯй кардан қабул кардем. Toyota Camry DSK, Daewoo Nexi, камазои фурӯшӣ дӯстони азиз ҳастай, Opel Astra G соли 2007, вазн 21099, Daewoo Tico ҳаста ки бо нархҳои арзон, Opel Vectra B яъне ки Opel дути бо нархи арзон, Opel Caravan Plus дӯстони азиз ва ҳастай сечкаҳои полуобъёмни арзон ва вазн 21015 ва Toyota Camry 4 ҳастай 2012 сол аст ва дигар намуд мошинои арзон ва мошинои комфорт. ин мошини навори мо ҳамашон мошиное ки қариб ки ҳамаш бениҳоят арзон астай. ва дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 123 сомон астае ки мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D астае ки американкаи ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ. соли бароишаш 2010 сол астае ки сӯифуриш газ бензине, объём мотораш 2.4 литре, коробкаш автоматае, ҳолати мошин баъдорон беҳтарин ҳолатае. ягон мошинои мақсад ки арзонтарам бошад, магар болои сумам тер мешавад. агар ки алишӣ бошад, сумша 110 000 ҳисоб мекунад. агар суми наличкати харид нарша 100 000 нархи ахироншавӣ 100 табтен мошина мега гире мошин ҳамаш комфорт ния. мақсад ки ягон камбудӣ надорад. кондитсионер, электропакет, баллон пачка, светаш зурай серебристия, мошинча тозакай. нархи мошина 110 000 мега 100 ахир шад дӯстони азиз. ва агар ягон мошиное ки арзонтар бошад, агар ягон мошине ки ҳай карда солбар болимени болоиш агар сумам тен меша, мошин қоидави ҳамаш 100%. ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри дӯстони азиз, шаҳри бохта ноҳияи вахшта қарор дорад. якумаш рақамҳои TCL дастӣ дӯстони азиз ахираш 77 WhatsApp холӣ доштае, тоқа WhatsApp холӣ. ва дуюмаш рақамҳои Россия ки промой кор мекунад, бе WhatsApp карош опши 94 бе WhatsApp ва блогинаш рақамҳои TCL тоқа WhatsApp доштае. сумаки нархшави 100 дига арзон намеша, мега беҳуда нороҳат накунед, фақат харидору ва вариантҳои алишии хуб боша болош. агар шумо сумтен марама дигар маълумоти пурраша аз рақамҳо гиред, метавонед занг занед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи хетчбека светои намхали серебристи светои металл яъне ки алюмини свет. соли бароишаш 1991 астае ки полни худ мега 97 кардаган дӯстони азиз, яъне ки 91 97 кардаган. сӯифуриш газ бензине, объём мотори 1.6 литри простое, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега чашкаҳошон мега варид надорад, аккумуляторашон мега пачкае, баллоншам ҳолати корея аст дӯстони азиз, салоншам тозакай, намхали светои хай бамперш камтара кор дорад ва мошина як колесовадам мекунед. опши мошин кузов тоза мега, мақсад ки 100%. нархи мошина мега 22 000 мегирем, бо камтари дига муомила мекунем ё ки ягон мақсад ки ягон мошини дигам боша мега алиш мекунем. ягон Opel Vectra боша ё ки ягон хетчбекои бо сайсени зур боша мега болоиш пул метем алиш мега. солои 97 боша мега ба хетчбек ё ки ба ягон Opel Vectra кати. ва сумаки нархи мошин 22 000 муомила савдош мега дар назди капоти мошин. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, яъне ҷамоати коммунизм дӯстони азиз. дар ҳаминҷа қарор дошт Абдурахмони Ҷомӣ, ҷамоати деҳоти коммунизм. хоб, якумаш якта рақамаи Тоҷикистон аст, ахираш 70 ва дуюмаш рақамҳои Россия промой кор мекунад. якта рақамҳои Тоҷикистон ахираш 1770 мегафонай, дуюмаш рақамҳои Россияи промой кор мекунад. мошин хай намхали сайсияни хуб аст, хетчбекай чотка мега, кузов тозай, як колесовад мекунӣ, мошина мегирӣ, ҳай мекунӣ. марама дигар маълумотои пурраша гирен, кадоме ки алиш мекунад метавонад вариантҳои алишиша пешкаш кунад. мегзарем ба сеюм техникаи фурӯшӣ. камази фурӯшӣ астае баъдрон ки камазои боркаш астае ки соли бароишаш 1990. сайсиянаш мега идеални сайсияняй, 10 та баллон мега пачка дӯстони баллонош мега нав астае. хоб, камаз хеле ки дасти як удамда гаштасе дӯстони азиз. сумаки нархи камаз 105 000 сомони астае, бо муомилаи хуб дорад. 105 000 савдо дорад. ва агар ягон мерседесои сечкаи объём ё ки Toyota Corolla Dam боша алиш мекунад, опши ба сечка ё ки ба ягон Corolla алиш мешавад. кадоме ки хеле вариант агар мақбул бошад маромат пешкаш кунед.
ва кам аз айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе гиперазия дӯстони азиз 105,000 сумакӣ муомилаи хубам дорад. варианти алиши чӣ хеле гуфтум мерседесо ёки каролакати. хуб ягон савол тамошагон маълумотои иловагии худтон агар фаҳмида дар рақамҳои телефоншон марама занг занед бештар маълумотоша гирен. агар дӯстони азиз шумо давомхали камазои фурӯшӣ мошинои майда ягон хона замин квартира обшим чизе ки барои фурӯхтан барои реклама кардан боша марамат сурат маълумотша роҳӣ кунед мо реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайкро занед фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Toyota Camry 4 бадон ки соли бароишаш 2012 сола, яъне гибрид бадон аз бензин гибрид. Объем мотораш 2.5 литр, коробкаш автомат, сайстани мошин мега чотка беҳтарин мошин, кондиционер, электропакет, ҳамаи намуд комфорт обшим дорад, хеле светои сиёҳ. Нашуд ҳуҷҷат ва тонировкаш ягон чиз гуфтагӣ нестанд. Баъд сумаки нархи мошин 155 росумони аст, бо муомилаи хуба мега дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 155 та бо муомилаш мега дар назди капоти мошина. Диска балон ҳамаш пачка сон аз мошин дар дуни шаҳр гаштагиа. хоб рақамҳои дастишо ва рақамҳои ватсапшо кадом то ки мехаред занг занед бештар маълумотои пурраша гиред. дӯстон азиз, агар шумо мошинхар ки бошед дар комментария мо нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозимае, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо интихоб карда ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. шумо ҳам дастгиртона фаромӯш накунед лайкотон назанед дӯстон азиз ва навори моро дар ватсапи мо дигар сайтотон подлисаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Astra J ҳастае ки солҳои 2007 сол дӯстони азиз. Opel Astra J дар кузови хетчбек солаш мега 2007 сол. ҳамин хеле маълумота соҳибшон навистиян вагон. сӯзишфурӯш мегад бензини холӣ, объем мотори 6 литр, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегад 1 сола ҳуҷҷат, кондиционер дорад, яъне кор мекунад, ҳам кондиционер печкаш, 4 та балон мегад пачка, 4 дискаҳои заводской, салоншам тозака, электропакет ҳама намуд комфорта дорад. обшин мошинча мегад чотка. нархи мошина мега 65 та мегем бо муомилаи хуба мегад мекунем соҳибшон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳибшон аст мегафона кадом то ки мехаред занг занед бештар маълумотоша гирем. мошин мегад уверина мегад тоза светои сафеда 2077 сол аст. 65 та муомила савдош мегад дар назди мошин. барома дигар маълумоти пурраша аз рақамҳошон гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст бадон ки сечка светои серебристи соли бароишаш 1995 аст ки сӯзишфурӯш газ бензин, объем мотори 8 литр, коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад 4 та электропакет сон азди чихолакои мақсад задагӣ аст, светои серебристи обшин мошин мегад сода аст, ки расходча нагуфтам мумкин ки расход дошта боша. мошин мегад срочно фурӯхта мешавад. нархи мошина мегад 32000 мегем бо мақсад ки муомила мегад камтар дига мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстон аст. дискаҳош простой аст, калпак дорад, 4 та электропакет ҳам хеле светои серебристи хай мошин мегад созае. обшим занг занед кадом то ки мехарем бо расходоша бо айсоибош пурсен срочно то қасуми холӣ мегад алиш палиоша марама тамос гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21015 аст бадро ки мошинои советски молодёжи нархи ахироша дига арзон намешавад. соли бароишаш 2003 сол аст ки сӯзишфурӯш газ бензин, объем мотори 1.5 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега ҳуҷҷатош буд шудага дӯстон азиз, мошин срочно мега фурӯхта мешавад бо нархи 8000 сомонӣ мегад, нархи ахироша дига арзон намешавад, срочно мегад, Россия мера мегад, пул дар кор барои билет гирифтан дӯстон азиз. мошин ҳуҷҷатош буд шудага хай мошин обшим як краска мекунем. нархи мошин 8000 сомон аст, дига ягон сомон мегад арзон намешавад, беҳуда мегад, нороҳат накунем. мошин дар шаҳри Душанбе, рақамҳошон аст билайн, кадом то ки мехарен занг занен бештар маълумотша гиред. рақамҳошон ва ватсапам дар фақат илтимос мегад харидори аниқ мегад занг занад. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. тангени фурӯшӣ аст ки тангенои мусофиркаш аст ки соли бароишаш 2006 сол, сӯзишфурӯш бензини холӣ, коробкаш механика, сайстани мошин мегад чотка дӯстон азиз, мошинча хеле светои серебристи, салоншам тозака, бензини холия экономия. нархи мошина мегад 11500 мегад бо муомилаи хуба мегад камтар дига мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. срочно мегад, нархи арзон мегад мондем, срочно сум дар кора бо ягон сум мегад камтар муомила мекунем, бисёри бад не. якумаш рақамҳои дастии ахираш 93, дуюмашам рақамҳои мегафон дастии ахираш 14 ишта
WhatsApp дорад. Тангаи қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Бухтада, Қурғотепа 11500 бо каунтар муомила мешавад. Сайстани чотка хелаки даст як удамда гаштесай. Хоб ягон савол tomoshabon маълумоту иловагӣ хоҳен агар оидаи мошин фаҳмида марама занг заред ба шумо фаҳмода метиҳам. Мегзарем бар наҳо мошини фурӯшӣ. Opel Astra F-ҳастае ки дар кузови караван светои намхали бутулка яъне зелён ёбчим. Дар кузови караван аз яъне универсал соли барои 6 мега 1998 сӯишфориш газ бензина абиё мотори 6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин на зури зур на бези яъне ки сайстани миёнаи обшиб камкам хеле ки кор дора танашда мақсад ки камтар хеле баъзе ҷо сарапина хеле чӣ дора метавонед ки як краскаш кунед бо бадили хитон. Нархи мошина мега 18500 мега ва мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. 18500 муомила савдош дар назди капоти мошин. хоб рақамҳои мегафони ҳисобшона кадомто ки мехаред занг занед бештари маълумотои пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. фақат одамони харидорро мега беҳуда мега нороҳат накунед чунки одамоне мегӯяд коргаред. дӯстон азиз фақат харидор занг занед марама. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B ҳастаи баъдроки Opel Duty соли барои 6 1996 сӯишфурӯш газ бензин мотори 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз мошина на сайстани инашам на зурай на безе ба сайстани миёнай нархи мошина мега 18000 мегем бо хай хатихчон гап мезанен. ин мошинам қарор дорад дар ноҳияи Ёвон да ҳами Opel Duty қади Opel Caravan ҳардаш як одамай ҳардашон нархҳои арзон ката мега срочна сум дар курай. ҳаяки мошина растхоча нагуфтиян ин хеле нархода редки меғалтад. рақамҳои ҳисобшон аста мегафон мошин дар Ёвон аста ягон савол tomosha ягон маълумоту иловагӣ хоҳен агар фаҳмидан занг зани ҳамаи маълумотша пурсида гиред. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico ҳастае ки бо нархи арзон срочна светои сафед ва ҳуҷҷатам дорад. соли барои 6 1997 ҳастае ки сӯишфурӯш бензини холӣ абиё мотор мега 0.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат дорад. дӯстон азиз мошина хай краскашам дар навос аст салоншам хай средний будай обши мошин мега созай растхоча нагуфтиян. нархи мошин мега 10000 сомон аст боз мега муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсун зода яъне ки Регарда 10000 сомон муомила савдош дар назди мошин. ҳаста рақамҳои ҳисобшона мегафон аст кадомто ки мехаред занг занед бештари маълумотои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гирем. дӯстони азиз агар шумо мошинхар ки бошед дар комментария мо нависед ки кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст мо дар видеои оянда аз фурӯшдаҳандаҳо видео карда ба шумо пешкаш мекунем. лайкро аз навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21099 мошинои советски молодёж. дӯстони азиз срочна нархи арзон наки танировкааш буд шудагиай. соли барои 6 2003 сол ҳастае ки сӯишфурӯш бензини холия абиё мотори 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соза мега немхели светои серебреси танировкаш буд шудага. дӯстон азиз мошин нахадвай мошина мега касе ки мегира мега пушаймон намеша 24 соат мега алоқа да мега занг зани срочна сум дар кура мега арзон метиҳем. нархи мошина мега 11000 мегем бо муомилаи хубам мега мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар тарафҳои Душанбе. дӯстон азиз рақамҳош аст рақамҳои мегафон дастӣ ва рақами рақамҳо да WhatsApp-ам дорад. агар рақамҳошо кор накунад WhatsApp-шо мегад кор мега 24 соат мегад мақсад ки нависе балошам ҳолати корияй инам хеле света танировкаш не ки буд шудагиай. хоб кадомито ки мехаред занг занед бештари маълумотои пурраша дӯстон азиз гиред. агар шумо дамхали мошинои фурӯшии хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан бошад маълумот ро мо реклама мекунем. лайк аз дӯстон азиз ва навори мо ин буд амиха пешкаш то видеои оянда.